Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон, дӯстони азиз, дар назди Садбарг қарор дорем. Дар ин ҷо Садбарг аст, дӯстони азиз, ва мағозаи Гелос. Аз ин тараф рост роҳ ба сӯи Скорый, повороти аэропорт, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Ватан, Танка. Ва ман ҳамин хел, дӯстони азиз, роҳ ба сӯи Душанбе Плаза. Дар ин тараф бошад Ашан. Инҷо ҷои пештараи Зелёный бозор, яъне бозори Шоҳмансур. Хонаи имрӯзамон, дӯстони азиз, дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматии премиум класс ҷойгир аст. Дӯстони гиромӣ, бениҳоят маҷмӯаи истиқоматии зебо мешавад. Дар соли 2024 месупоранд шуд. Дӯстони азиз, дар минтақаи беҳтарин маҷмӯаи истиқоматӣ аз ду блок иборат аст: блоки А, блоки Б. Хонаи имрӯзамон дар блоки А ҷойгир аст. Худи блок аз 16 ошёна иборат мешавад. Хонаи имрӯзамон дар шашум ошёнаш ҷойгир аст. Дӯстони азиз, 81 метри квадратӣ мебошад. Аз рӯи нақша ду хонага, лекин масоҳати хона зиёд аст, метавонед ба се хонагаам табдил диҳед. Дӯстони азиз, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Дар ин тараф Пайкар аст, дар ин тараф Пайкар, байни ду Пайкарда хона ҷойгир аст. Дар ин ҷоам супермаркет аст. Дӯстони азиз, якчандта мактабҳо, садикҳо, Донишгоҳи миллӣ, Институти санъат ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии бино ҳаст. Дӯстони азиз, маркази шаҳри Душанбе, минтақаи беҳтарин, ва дар мана ҳамин ҷо аллакай Садбарг аст. Дӯстони азиз, дар ин бино якуму дуюм ошёна мағозаҳо мешаванд. Дӯстони гиромӣ, ҳар хел гуна мағоза, дорухона, маркази савдо мешавад. Хонаи имрӯзамон дар шашум ошёнаш ҷойгир аст. Нархи хона бошад 825 ҳазор сомонӣ, 75 ҳазор доллар. Боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. Хона срочно фурӯхта мешавад, дӯстони азиз, марҳамат. Хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Дӯстони азиз, ин маҷмӯаи истиқоматӣ бениҳоят маҷмӯаи истиқоматии беҳтарин мешавад. Дар як подъезд сета лифт мешавад. Дӯстони азиз, сета лифти замонавӣ: якташ лифти боркаш, дутаи дигаш лифти мусофирбар. Дӯстони азиз, марҳамат. Албатта ки дар назди бино боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳо сохта мешавад. Дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон, ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар Ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунем. То боздид, барори кор, Худо нигаҳбон.